соли 1989 дар масҷидҳои маркази шаҳрҳои Кӯлоб ва Қурғонтепа ҳодисае рух дод, ки мардумро ба таҳшат овард. вақте намози ҷумъа тамом шуд, ногаҳон садҳо нафар намозгузорон аз болои мардум гузашта имоми масҷид ва мӯйсафедони намозгузорро бераҳмона латукӯб карданд. дертар маълум шуд, ки ин гурӯҳ аъзоёни ташкилоти террористии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ буданд. моҳҳои дароз барои ба даст гирифтани масҷидҳои минтақаи Хатлон нақша кашида буданд. теғу корду калтак дар бағал ба имому намозгузорон ҳуҷум кардан яке аз аввалин амалиётҳои ситоди ҳарбии наҷоти ватани наҳзати террористӣ буд. рӯзи ҷумъа гуфтанд, ки 2 автобус ҷавонон омадааст дар масҷид чунон бо мусафедо шафошаф дорад. ман хестам омадам, ки ҷуборе ки дар назди масҷиди Чармгар вуҷуд дорад, милисияи бисёр ва мара намондан сири масҷид рафтани сарсонию саргардонию бесарусомонӣ наҳзатиҳо истифода карда ҷавононро ба сӯи худ кашида. баъд задохур байни мусафедову байни ҳамон 2 автобуста омадагӣ наҳзат сар мешавад. дигар замин пури салаву пури хун халову чунон задонзад мешавад ва баъди ҳамин дигар ҳамин нооромӣ задохур бисёр шид, ки умуман ҳолати оромии мардуми осоиштаро ноором карданд.